салом, манзури шумост барномаи хабар барои ту. Абрамович Челсиро фурохт. Барои чампур харидорон кистанд ва Абрамович чӣ қадари худро аз даст дод. Ҳамаи ин ҷузъиётҳоро имрӯз ба шумо хоҳем гуфт. Инак рафтем. Дар футболи Англия як давраи том ба охир расид. Роман Абрамович ниҳоят Челсиро фурӯхтааст. соҳибкори рус тақрибан 12 сола соҳиби ин клуб буд ва онро ба як дастаи муваффақтарин дар футболи Аврупо табдил дод. Абрамович Челсиро чӣ қадар фурӯхт? Бино ба иттилои хабари The Wall Street Journal, ин муомила 4,3 миллиард фунт стерлинги бритониро ташкил дод. ин 5,2 миллиард доллар аст. Ҳамин тавр маълум мешавад ки Челси гаронарзиштарин дастаи таърих шудааст. аммо ин 4,3 миллиард ба ду қисм тақсим мешавад. 2,5 миллиард бевосита барои харидани саҳмияҳои Челси истифода мешавад, аммо худи Абрамович онҳоро намебинад. миллиардҳо ба ҳисоби интиқол дода мешаванд ки Абрамович аз он истифода бурда наметавонад. соҳибони нав 175 миллиард фунт стерлингро ҳамчун сармаягузорӣ барои рушди Челси истифода хоҳанд кард. онҳо ба варзишгоҳи Стэмфорд Бриҷ, академияи тими занон ва фонди хайрияи Челси сармоягузорӣ карда мешаванд. дар натиҷа клуб ҳоло аз ӯ 1,6 миллиард фунт қарздор аст. аниқтараш ба ӯ на, ба фонди махсус. ҳукумати Бритониё ба таври ҷиддӣ назорат мекунад ки ин пул ба олигархҳои Русия нарасад. дар натиҷа зарари Абрамович 1,74 миллиард фунт стерлингро ташкил медиҳад. маҳз ҳамин маблағе ки соҳибони нав бояд барои шукуфоии Челси сармоягузорӣ кунанд. аммо Абрамович натавонист клубро нафурӯшад. агар муомилот ба анҷом намерасид, ба даста иҷозатнома намедоданд ва Челси муфлис мешуд. ки Челсиро харид? якчанд довталабон барои харид вуҷуд доштанд. рӯйхати ниҳоӣ аз ҷониби ҳукумати Бритониё тартиб дода шуд ва дар натиҷа Челси ба назди онҳое рафт ки чанд сол боз дар гирди Абрамович сайру гашт ва лабони худро ба клуби футбол лесида буданд. соҳибони нави Блюз 2 амрикоӣ ва 1 швейтсарӣ мебошанд. Тод Бойли, як амрикои 46 сола бо дороии 4,5 миллиард доллар. ба назар чунин менамуд ки Бойли бештар аз ҳама мехоҳад ки Челсиро харад. вай дар соли 2019 ба Абрамович бо ин пешниҳод омад ки 3 миллиард долларро барои Челси соҳибкори рус напазируфт. Марк Уотер, амрикои 62 сола, дороии софи 3,9 миллиард доллар. Ханк Жорвис, швейтсарии 86 сола, вай 5 миллиард сарвати худро аз доруворӣ ва таҷҳизоти тиббӣ дар Амрико ба даст овард. ӯ шаҳрванди Амрико аст ва дар Нью-Йорк зиндагӣ мекунад. ҳамин тавр Челси ва клуби футболи дар нохунак русӣ амрикоӣ шудааст. хуб дӯстони азиз, шумо мухлиси Челси ҳастед ва аз ин муомила розӣ ҳастед ё на? фикру ақидаҳоятонро дар комментария нависед. то ин дам бо шумо будам ман Солеҳ Нуралиев ва ин буд барномаи хабар барои ту. то хабарҳои оянда, хайр.